Барномаро идома медиҳем. Мо айни ҳол дар гулҳои Хуҷанд, дар назди ҳамин центри Хуҷанд қарор дорем. Кани мебинем ки, салому алайкум. Мебахшид, мо аз телевизиони Салом, барномаи «Қандата зан» шумои ташвиш медиҳем. Агар розӣ бошед, ҳамроҳи шумо ба ин барнома як шарт бандем. Розими шумо ба барномаи «Қандата зан» бозӣ кардан розиме? Шумо ин мағозаи гулҳо чӣ кор кардаостед? Як хонама гул вай кунам. Ягон зодрӯзми, ягон ака? Хона. Хонатон ме. Хай, шарти мо ҳамин. Номатон чӣ? Фирдавсҷон. Фирдавсҷон, шумо куҷо мехонед? Ман мактаб тамом кардагӣ. Мактаб тамом кардагӣ, ягон институт даромадагӣ ме? Не, не. Не, хай, худохоҳ накун. Шарти ман ҳамин, Фирдавсҷон. Якта қаламфура шумо гизда гизда агар хӯред, ман шуморо аз барномаи «Қандата зан» 10 сомон метиҳам. Розими шумо? Не, даст не. Хай, 20 сомон метиҳам, якта қаламфура гизда хӯред. Ҳай, зеро қаламфура як гӯш кунча мобайни як дақиқа наход хӯрда натонед якта қаламфура. Хай, ҳичи. Розими шумо 20 сомон бе мобайни як дақиқа Фирдавсҷон якта қаламфура мехӯрам 20 сомон бе. Гифта фурӯ намебурдагӣ, Фирдавсҷон, гизда гизда мехӯрдагӣ. Яктем бежоғаш монад дига вай. Азоли ман вақта мебинам. Оли истон, Фирдавсҷон. Хай, ин шарти ман ҳамин. Агар розӣ бошед, хӯрид, 20 сомон аз барномаи «Қандата зан» барои шумо ҳадя мекунем. Оли истид, Фирдавсҷон. Як, ду, се, рафтем. Фирдавсҷон, ханда кунед камтар, гап зада гап зада хӯред. Мо хавотир мекунед шумо. Қандатон занед, Фирдавсҷон. Мобайни 25 сония якта қаламфура хӯрдан, Фирдавсҷон, 20 сомон дастгирӣ мекунем. Бале, 20 сомон аз «Қандата зан», аз барномаи «Қандата зан» аз телевизиони Салом барои шумо тӯҳфа. Саломат бошед. Чӣ гуфтаниҳо доред, Фирдавсҷон? Раҳмат, акоҷон. Саломат бошед, Фирдавсҷон. Малаш, ако. Кадом сурудро дархост карданин доред? Любой аш, акоҷон. Саломат бошед. «Қандата зан».